ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён 24 сар бузҳои фурӯше пешниҳод мекунем. Ҳамаш бузғолаҳои оригинал барои шумоён барои мол кардан дӯстони азиз. Тамошо кунтон, агар маъқул боша кара аз наздик рафта дида баъдан харидор кунтон дӯстони азиз. Барои мол карданам, барои пойданам ҳамаш ба мешавад дӯстони азиз. Обтон фурӯхта мешавад бо нархи 10 сар аст дӯстони азиз. Обши 24 сар дӯстони азиз. Нару мода така хулас калом ҳама намуди бузҳо ҳай дӯстони азиз. Хоҳитон дурунашба серка кардагишам ҳай. Ҳамаша хурду хӯрок саломатшон зур. Бузҳо айни холи ягон хел камбудишон нест дӯстони азиз. Мана раравиша бентон чӣ хел сафед сиё аралаш хулас калом раравиша дидосон ҳамаш конкретни дӯстони азиз. Хулас калом барои мол карданам зурай. Масъалаи дастапкаш чӣ хел гӯйтон? Агар масъалаи дастапкаш аг гуфтаги нархҳомо зиёд ё камтар карда масъалаи дастапкаша ҷое ки гӯйтон дастапка карда метавонем дӯстони азиз. Фақат аг гуфтаги нархҳомо зиёд ё камтар карда масъалаи дастапкаша ташкил мекунад соҳиби мол. Агар маъқул боша ки дар поёни экран номерои соҳибаш. Синни соли бузҳо аз 3 моҳа саркардагӣ аз 3 моҳа саркардагӣ то 5 моҳае дӯстони азиз. Масъалаи нарху навои бузҳо 680 сомонӣ. Хоҳитон ҳамин нархба дастапка мекунад, хоҳитон агар камакак арзон мекунад дастапка аз худатон мешавад дӯстони азиз. 680 сомонӣ дӯстони азиз. Хоҳитон дастапкаш ки не без дастапка гӯйтон, агар без дастапка сал қимматтар меғалтад, дастапка аз худатон мешавад дӯстони азиз. Хаймана телефон кунта муомилаи хушрӯ карда метавонед соҳиби мол дӯстони азиз барои шумоён. Зиндаву сарбаланд бошед. Ҳамеша ҳамин каналба подписатсия кунтон. Ин бузҳои нағз барои шумо ҳамин хел оригиналаша барои шумо пешниҳод карда мегирем дӯстони азиз. Марамат. Харидори конкретне бошедон, агар занг занатон бо нархи 10 сар аст бузҳо фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Адрес Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров.